Салому алейкум бародаро, ин як видеои дига запис кардистем барои ютуб канали Зираки ТВ. Имрӯз 26 март соати 6:00 бегаӣ бародаро тамошо кунен. Неҷая остановка шудагай ҳамхех шуай Карочи. О навҷая рӯпарӯй надидин, я остановка дига мешава, ҳамин хел ранги ҳамин мешава, ҳамин проектай. Иншолло беҳтарин айда, ина мардум тамошо кун. Ҳамин имрӯз ина 2 рӯз шуд ҳамин хел борон бурдестае ки кӯра нигоҳ ки сабз шудаган. Муфти гапо рӯзи 30 идай баъд ид ҳама ба фикрам афтоане ки бода ҳаво ҳамин хел гарм мекунад ки ҳамаи мардум тори кудахча мегирад.